дар ҷомеаи кунунӣ ихтироъкориву воситаҳои навбанави техника моро водор месозад ки ҳамқадами технологияи муосир бошем. воситаҳои техникӣ ҳар як инсонро ба таъҷилият ва саривақт иҷро намудани садҳо ҳазор қувваи ҷисмонӣ ҳидоят мекунад. дар асри технология ва ихтироот ҳар як ҷавон арзиши зиндагиро ба таври хеш дар меёбад. қаҳрамони мо хонандаи синфи 11-уми мактаби миёнаи рақами 63 Рустам Алиев мебошад. Рустам зодаи ноҳияи Рудакист ки бо ихтироҷӯ ва талоши ихтирои наве ҳаст. кӯшишу ғайратҳояш дар ин ҷода то ҷое расидааст ки то ба имрӯз аллакай 11 ихтироотро муваффақ гардидааст. вақте ки ман ро сохтам ба ҳамсоямон ки давлат ҷӯйбад бо воситаи нуқулҳо ман ба ваям қувваи барқ будам барои ҳам равшанӣ ҳам радио истифода мекунам. дастгоҳ ҳамеша кор мекунад. ин муваффақиятҳои худи ӯст ки дар натиҷаи саъю кӯшиши пайваста ва дастгирии устодонаш ба он ноил гардидааст. ҳамин буд ки ӯ имрӯзҳо ба тарҳрезии намудҳои нави таҷҳизот ва техникаи муосири ба шароити маҳаллӣ мувофиқ машғул мебошад. ин истгоҳи барқии мо ки яъне мисли насоси обкаш ки обро яъне дрон мекард ба масофае дора хош мекард. ин дастгоҳи мо яъне қувваи барқа ба хиш захира мекунад, кашида захира мекунад ва аз ин ҷо мо қувваи барқа ҳамеша истифода мебарем ки вақте ки дастгоҳ аз кор боз монд захираи кардаги худаша истифода мебарад ба хона равшанию садои радио телефони мобилия истифода бурда мешавад. ана инҷо чӣ кар мебинем ин аккумулятор аст ки бо воситаи диод захира мекунад ва ин лампае ки шумо мебинед аз масофаи дур яъне пеш мебиёю аз масофаи дур мебинед ки ҳамин дастгоҳ омодаи кор аст ва қувваи барқ истеҳсол дорад ва захира ҳам дорад ки вақте об чанд қаи бошад ҳамонка истифода мебарад. асри 21ро асри тараққиёти илму техника номидаанд. аз ҳамин сабаб ҷавонони имрӯза кӯшиш мекунанд ки ҳақиқатан ин асрро бо пешравии бо суръати техникаю технология табдил диҳанд. ин ҳама ихтироот далели он аст ки ӯ кӯшишу ғайраташро баҳри ноил гардидан ба дастовардҳои аз ин ҳам бештар равона менамояд. ба воситаи қубур яъне насб кардаги ҳастем ки истгора тар накунад аз об. вақте ки об бисёр шуд яъне тункаро мегирем бо воситаи қубур ба дигар дастгоҳ ё чарха мегзарад ки яъне ин ҳам аз ин захира мекунад ҳам аз ин яке чарха яке боз истод ва ҳаракат карда. бо аз ин қувва истеҳсоли кардаи энергияи барқро ба ин захира карда мо аз ин истифода мебарад. ҳамин ҳаққуниш ҳамина ки ҳеҷ маҳал бе қувваи барқ намебинем. ҷаҳонӣ ба садаи 21 чун қарни иттилоот ва техникаю технология бо гомҳои устувор ворид гардид. дар оғози ин қарн мо шоҳиди онем ки ҷомеаи башарӣ ба мутахассисони дорои маълумоти олӣ зарурати бештар дорад ва рушди ҷомеаи муосир тақозо мекунад ки мо ҳарчи зудтар муносибати навини худро ба таҳсилоти олӣ муайян созем. ин дастгоҳ асосан вобастагии калон ҳам аз нова дорад ҳам аз чархае ки новаи он бисёр аст. новае ки об масофаи дур бошад суръати об бисёр мешавад, кам бошад ина чӣ кар мебинед кам аст. ин масофа ман ро ба ҳаракат дарорам суръати ваям бисёр аст тавлиди 19 вольт барқ. дар шароити феълӣ ки ҷомеаи мо ба ихтирооти наву ҳозиразамон эҳтиёҷ дорад ба мисли Рустам Алиев месазад ки ҷавонони қобилиятнок нерӯ ва фаҳмиши худро барои пешрафт ва рушди ҷомеаи технологӣ роҳандозӣ намоянд. истгоҳи барқи обӣ як таҷҳизоти насб кардаги ҳастем ки дар трансформатори он яъне механизмае аст ки қувваи барқро яъне зиёд шавад радиои мо намесӯзад, лампаҳои каматраф намесӯзад, телефонҳои мобилӣ намесӯзанд. ҳар як ихтирои нав новобаста аз корфармоияш барои ҷомеаи имрӯзаи мо навоварии хеле хуб аст.
аслан аз кӯшишу омӯзишҳои рустам бармеояд ки ӯ ин ҷодаро ҷиддӣ қабул кардааст. дар борномаҳо низ гардидааст. аввалин ихтирооташ нерӯгоҳи барқи обии худсохт мебошад. маҳз тавассути ҳамин таҷҳизот рустами ҷавон тавонистааст аз 9 то 11 волт қувваи барқро ба воситаи ин нерӯгоҳ истеҳсол намояд. ман дастгоҳи ихтиро кардам ки яъне чиқил шумо шоҳид ҳастед мебинед ин дастгоҳ ба воситаи об ки оби равон аст ҳаракат карда чархи обӣ қувваи барқ истеҳсол мекунад ва захира мекунад. дар таҷҳизоте ки мо насб кардаги ҳастем яъне чархи обӣ ҳаракат карда ба воситаи тир шикифи калон ба генератор рафта ба воситаи тасма яъне як ҳаракат чанд қадр генератор ҳаракати он зиёд мешавад. вақте ҳаракат кард қувваи барқ ҳосил мешавад. вақте қувваи барқ ҳосил мешид ва нуқилҳо ба воситаи зиёд яъне аккумулятор ба захира мекунад ба воситаи нуқилҳо истеҳсоли ин дар хона аст ки ҳамеша мо истифода мебарем. ва вақте ки оби ҷувод қоқ шуд ё чиз дастгоҳ яъне 6 соат радио гӯш карда мешавад 8 соати дигар равшанӣ. вақте бо об ҳаракат кард об омад бо захира мекунад дар батареяш ба аз ин мо истифода мебарем. рустам алиев ҳарчанд хонандаи мактаби миёна бошад ҳам вале шавқу рағбат ба офарини кор махсусан бо саҳми арзандаи ҷавонони навовару аз ҷиҳати иқтисодию иҷтимоӣ рушд намуда ба комёбиҳои назаррас ноил мегардад беш аз пеш ба мутахассисони забардасти ҷабҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат ниёз дорад.